алайкум бародаро. Мана имрӯз як закази 50-таги кӯчати Павлония тайёр кардем. Ино кӯсаторош меравад шаҳри Панҷакен. Ҳамин кӯчатҳои 3.5-4 метра решаҳошон чайга дидесен бақватан. Хеле решаҳо решадор мақсад ягон дона каламчаш нагирифтем. Фақат чики реша аз замин биромад ҳамон меравад. Касе ки дар кор аст, пожалуйста, номерои WhatsApp мемонем, телефон ҳаст, занг занен, любой точка доставка мекунем. Намхи Павлония. Бо инҷатоли бисёр дорем. Кӯчатҳо бисёрам. Бо дига ҷодам дорем.